салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. инҷа ма ранги ҳар вақта барои кудакора субҳона тайёр кардам. ҳозир баъди субҳона иншаллоҳ краватка заказ кардагиам барои кудакора рафта мегирем. ҳозир шикамошона сер мекунам, баъдаш мебиёем мерем якҷоя ай транспортни компания краваткаи кудакое мегирем, мебиёем баъд сабират мекунем. иншаллоҳ нишонтон метиём. дӯстони азиз, ин ҳами хел субҳонаи мо тайёр шид. ҳозир нозия хоб мехезонам. нодирку бедорай хай барвақт қатима да пеши ҳами пилта ис рафта ис омада гӯем ин иштиёш нағзай бача. нозия ҳами хеле нозукай, намедонам ранги худам иштиё надора, ҳама вақт маҷбурш мекунам ки шина ягом чихра. Ман сарқи тамоман иштиё надорам, ягом чой ҳами хеле ягом перекус мекунам. кудакои шикамшона сер мекунем камтар дуртарай. ай хона гӯем ҳам транспортни компания камтар дуртарай. як се рӯз шид омадагия гӯем ҳами краваткаи кудако рафта гирифтан дар кор. ма гуфтам доставка то хонае заказ мекунем, биёя яке дар мошин мумкин нағнҷа гуфта вай кардам ки дина овардиян то пеш хонара омадиян, телефон кардиян, телефони ма недоступен будаач, хеле будаа ки телефон карда натонистиян. гашта рафтиян, ба ма телефон кардам, гуфтам ки хай пагah омада хитон гирен, груз чик рафт, телефона набардоштен. ҳами хел хай имрӯз худо хоҳад на насиб карда боша, баъди гӯем кудакое сер кардам, баъд мерем. дӯстони азиз, мо биромадем. шавҳарам қати кудако рафтан, ма ҳозир қафошон. падез моро таъриф кардан, не падез хел чизе бировардан, намедонам чӣ ко кардиян, инҷараи хеле кардиян. фикрам чизе бировардестам, тахта боварасем чизе бировардестам. компания даромадам ози бинем чӣ хабар. Так мен давай сюда. ҳамин дута матрасу вай тараф меғунҷа да? Конечно меғунҷа. ҳамин нодира хурсанда шави. аз мегирем ак мерем. инам яда компания. Ак мо гӯем 3-4 компания ки кор мекунам. ҳамин доставка кирта-пирта заказ мекунам, посудои рой мекунам. И компания энергия якум бора ки нами краватка заказ кардам. инҷа якум бор омадем. ҳамхе колонна издани, колонна инаю, ҳамаш складам, холи чизо. мен кадом посуда вай заказ мекунам, ҳам хели компания рафта хитон мегирем, ҳам хели чек мивем пулша меспорем, оплачиваем мега. Вай мекунем.
میخوای وایو میارن میتیانتون میبرن میگیرین اگر مایده باشه میگیرین خطون میگیرین نه مو خیلی زاشیتنی و یا شده اندوختگی که یک مامدوش یکم چی نشوه بازی که شده استایشه دستافکا تو خونه را 700 چند روبل گفت من خیلی کلان نای خیلی نمیگنجه که دماشونی خیلی میگنجیده حیرت میبریم خودمون $3420 روبل شد اینا نشه فروورده رفتی بیا ندیر بچه ماشین داشت ندیر بیا Готово? Готово. Готово. А хорошо ж замок дошли. Io non di rafti ma rafti. Обратно рафту? Пока поезд. Пока поезд, да? Поезд. Бес. Я сама. Ма, бир. Я наёфтам. Қариб собирать кардем кроваткая. У меня еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Унҷа ча хароштем чи? Унҷа мекунем. Унҷа мекунем. И сама блонд. Дамдонту нишон метим бачам. Хватит. Буби. духтаро дар ҷамъ буромадем кроваткаи камтар нимкола сабират кардем ки як кормон буромад якҷоя буромадем мошина ябора гуфтем бишӯем мойка омадем шута тоза кардан оз як хона мерем иншоалло далчи гӯем мондагиша сабират мекунем кроваткая дӯстони азиз инам хел кроваткая сабират кардем кроваткаи кудакора то охира неоли гӯем инаи бологиша бояд дадаш монан ози омада инаёра бад сахт карданашон дар кунем ранги инаиша кадакиян инам хел тагш гӯем ай поён инаи хели ваёра сахт мекунем инаёра сахт кардем ина ҳамаша сахт кардем хе баъд инаира мемонем инаи сафеда мемонем гӯем шавҳар мехост сабират кардан коршонда дер шид гуфтан рафта кор мекунам баъд чаб бегаҳ истиша мондагиша омада сабират мекунам ваё рафтан ман уборка кардам коробкаҳо ҳама чизоша буровардам берун дар балкон мондум берун мегум балконда буроварда мондум
оли вай мекунанд, мебаранд, мепартоянд дадаш биёянд. Инаи шкаф, намедонам шкафа киҷо кунам, бовар кунед. Ҳамин шкафам мешад кард мара. Киҷое набарам бош, ҳамин дар назарам безеб метавар. Ҳам рангаш безеба, ҳам гӯем подсвети ягон гӯем инаи мебелонеста подсвети гӯем светиш безеба, бад неудобния. Ами якта ами вешилда майда ча полкача дора ки ҳамҷа ягон духия, ягон мамхи чизота мемонӣ. Ба инаи хай столи кудако, майдача столиш намно кухнида куҷода ин резинкаҳои хардагима. Ҳоли дивана полис сабират кунем. Иёра дар таги диван хушо када сабират када мемонам. Игрушкаҳошон ҳамаша ҷамъ кардам дар балкона. Гӯем ду пакетиш, як пакетиш када дар пишти ҷай. Хона камтар уборка кардам. Курпачоя инаҷа да гӯем таҳ кардам. Курпачои мешитагира ҳаминҷа болоя и комода уҷа буд, комода иҷа овардам. Иҷа ҳамин чизои кудако адаи комод да унао шкафи калон чизои гӯем мо хай хушрӯ намеғанҷам бисёр да таи шкафай да таи диван ай да ин дивани мешиштагӣ гӯем дар болош гӯем чиза мондам. Инҷа покривал дар болош не курпачово не одеёли ғафс гӯем ҳама чиза дар болош мондам ки ҷогир нашава. Дигар дар ягон ҷой хеле гӯем курпачаи таҳкадагӣ намонам. Дар ҷо кудако рӯшка кади кашидан. Хонаи ҳамаша бо краска кадан дар кор. Назия, фурӯ бачам. Нодир нако. Инера бинем дарам таги телевизор. Амихе тамошо када мешина, как будто машина худаш ҳай дора. Нодир, қафо чин бачам? Қафо? Биё қафошин. Чашма дар мекуна бачаҷон. Я берим бурмадаги ам либосоша накашидем оли. Уборка кати авора шидам. Инам хел дӯстони азиз, хай полни сибо сабират кунам, пастели ваёшонам кашида ҷобаҷоб кунам, бо ба навор мекунам, нишонтон метиём. Инам хел краватка, беҳад мада маъқул шид, баланди бад нестай гӯем. Матрасошам наски замок дора гӯем, матрасош вай мекунӣ. Бемалол снимат када мешӯӣ ҷазир шава, хай бо на матрасник мегирам, шумо худу хоҳад кудакан серано ҳар дафъа ҷазир кадаам мегиран. На матрасника снимат мекунӣ, мешӯӣ, не промокай на матрасник, вай гӯем долга мебарам, вай намеша дара ҷазир намешавам. Инам хел дӯстони азиз, яҷа барои бегаҳа камтар гароб шӯрбо кардам. Хел гарохшам хел пухта хушрӯ. Хеле обаш хира шида. Ҳам хелш ба маза меша, хел мекунам. И килчо, ам килчо идай бисёр кадаги будам. Ам шаби и то сарама хона када килча пухтам. Хелум ки хеда ид бисёр мемон меша, дар кор мешава пухтам. Ки ам хел гӯем монда килча. Рӯз ида ки гӯем дарсахон пури ноз неомад, яки килча мехӯра гӯем. Ҳамин чизои ба мазаш мерава, ин чизо мемона. Дар рӯзи тамоман кам гӯем, ду та ё се та килча рафт тамом. Оз як ҳамина ам хикада якта ду та вай када бироварда ай маразелник хурдестем. На ида чанд қашид, ҳоли аммо килчо ида хурдестем. Оз нана реза мекунам, килчаи реза мекунам, ба шӯрбой мекашам. Тавақда иҷа салат тайёр кардам, намакш мекунам, пиёзу помидору бодарин. Инам хел дӯстони азиз, аз як тавақда кашида гӯем гарох шӯрбой ба маза мехӯрем. Кадоме хурдеста боша эштиёи таом ба мо низ ҳамчунин. Иншоалло ки дар видеои оянда мондагӣ гӯем чизои краваткая сабират мекунам, хушрӯш мекунам. Просто на резинки заказ кардагиам айвал берес вай биё иншоалло. Вай навлочка заказ кардам, навлочка намолни хеле замок кати ҳам хеле заказ кардам барои кудакора. Гӯем ҳамаша нав мехоҳам, краваткаи нав, ҳама чизаш нав боша. Баъд пледи сабсафедшон мегум гирам, дар болош хушрӯ када вай кунам. Амхи хона ҳама вақт порядки хушрӯ меиста. Вақте ки ҳама ҷош гӯем краватка боша, крават дошта боша, бемалол кудаком ҷошон дахо мекунам. Гӯем ҷогаандозӣ ҷога ҷамъкунӣ неста ҳар рӯзи кудако кати. Биё теҷа пулта бачам.
Vai che gusta. майли. Она ванам, che viene a mare. بیا بچم ته همراه ته ماگیر. این همه خیلی دوستانی عزیز در همینجا ویدیو امروزه را به انجام میرسانم. رحمت که با ما بودین، ویدیو ما تماشا کردین. تا ویدیو آینده خدا نگهبانتون.